тамошобинони азиз, бисёре аз шумо пурсон шуда будед ки анамихе нархои холодильника гап занед аз кӯҳна бозори Саховат. Марҳамат, дар инҷа пешниҳоди шумо мегардад 1500 сомон. Рақамҳои савдогар метавонед бо пурратар маълумот аз худи савдогар гиред. ози истед дар инҷа бо ҳаст. Анаишам 1500 сомон. Двухкамерный. Анаинаш 2300 сомон. И рақамҳои савдогарай бинед бо пурратар маълумота дар бораи доставка, установка, дар бораи оче, дар бораи арзон шуданаш пурратар аз худи савдогар пурсон гардед. 7500 чугун не? Чанд қадарай? 180 ба 80 7500 сомон нав. Инаш чи? Ҳаминош ҳамаш я нархан? Вай чандай? Барыш. Дарозиш чандай? Ана инаш боша 170 ба 75 будай 2500 сомон. Ванои нав. И мойка чандай? 250 сомон. Мойка. Вана я ҳам арзон тон чанд смай? ҳаминая фақат. Хулоса намхел ваннора шумо пайдо карда метавонед. 100 сомон. Иш 180 сомон мойка. Ана бо ваям 180 сомон. Баъд унитазора пристабдан. И чанд смай кативаиш? 380 сомон. Иё а? 90 сомон 80 сомон сместитло ҳар хела. Иҷада ҳастай. ҳозир бо тарафушам дар ҷабине дӯстони азиз мо дар кӯҳна бозори Саховатем. Беҳад анамин запчастое ки барои шумо дар кора ай тамоми техника пайдо карда метавонед. ана инҷа сместитлояй нархошон нисбатан ба нархои нав арзонтар пешниҳод карда шудагиай кор мекунанд. 50 сомон 80 сомон сместитлои мисол 150-200 сомонара. Сместили Туркия, у нас дастрас узай Туркия 70 сомон. 70 сомон. И навш чанд смай? Навш 180-200 сомон. Ана мин хел пайдо карда метавонед. Зибо дигар чизора мебинем. Сместили бронза ина Турки бронзавия. Ина дастатони каби 400 сомон се даҷа 100 сомон. Диде дӯстони азиз, манам хел чизора пайдо карда метавонед. Ин ай хитоиш ина 60 50 сом. Аҳмо. И шочкая? И шочка? И коробки шочка. Коробка. Нам чизое ки шумо дар корай пайдо карда метавонед. Ҳама намуд запчасто ҳаста. Ози бо дигар тарафа мебинем. Унитазои арзонам ҳаста. Касоне ки дар кор боша. Ино аз ҳама арзонаш чанд смай? Таза ҳама арзон ай 100 сомон сар мешавад. Унитазо аз 100 сомон сар мешавад. 350-300. Раҳмат. Ози бо дигар чизора мебинем. Баъд пешниҳоди шумо мегардонем. Инҷа шифирам ҳастай. Касоне ки намхели шифиро дар кораишон анаким намедонам нархош чанди бошад. Инора ака як листаш ҳа? Як лист я намхели шифиро 55 сомон. И ваятон чанди яй? Надор?